дар рӯзи охири мусобиқаи Grand Slam Tel Aviv 2021 се паҳлавон аз Тоҷикистон ҳунарнамоӣ карданд. Комроншоҳи Сопириён дар вазни 90 килограмм дар марҳилаи аввал озод буд. Дар даври дуюм бо Ютто Виллар Галларето аз Перу нерӯ санҷид. Дар ин худоозмоии худ Комроншоҳ Ютто Вилларро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта ғолибият ба даст овард. Шакармамад Мирмамадов дар даври аввали вазни ҷамъи 100 кило бо Наор Иттаҳи исроилӣ рӯи татамӣ баромад. Шакармамад бо як рӯҳияи баланд ва боварӣ рақобатро шурӯъ кард. Ин буд ки дар дақиқаи аввали нерӯ санҷӣ ҳарифашро ба тахта пуш афтонд ва ба даври дуюм баромад. дар муддати 45 сония дар даври дуюм Мирмаҳмадов бо варзишгари Нидерландия Юрс Пикер сабқат карда ноком шуд ва аз идомаи иштирок дар мусобиқа маҳрум гашт. Варзишгари дигари сангинвазни тоҷик Темур Раҳимов низ дар вазни ҷамъи 100 кило рақиби якуми худ Ерасыл Кажибаеви қазоқро, ки барандаи нишони нуқраи Гран-при Марокаш дар соли 2019 мебошад, мағлуб намуд. Ҳарифи навбатии Темур ҷудочии австриягӣ Стефан Хейги буд. Дар ин рақобати бисёр диданӣ варзишгари тоҷик тавонист бо ба даст овардани имтиёзи иппон дастболо гардад. Ёдовар мешавем ки Темур ин ҳарифи худро дар Мастерс Доҳа 2021 низ шикаст дода буд. Дар даври сеюм Раҳимовро дорандаи нишонҳои тиллои Grand Slam Дюсселдорф 2020 ва Гран-при Тошкент 2019 ҷудочии гурҷӣ Гурам Тушишвили интизор буд. Дар ин набард ҳарчанд варзишгари тоҷик кӯшиш кард, вале натавонист ғалаба ба даст биёрад. Баъдан Темур рақобатро дар даври тасаллубахш бо Рой Мейер аз Нидерландия идома дод, вале мутаассифона аз ин имконият истифода карда натавонист. Новобаста аз ин, барои баромадан то даври чорякниҳоии мусобиқот Темур Раҳимов соҳиби 260 холи олимпӣ гардида, бо 2723 имтиёз мақоми худро дар 20-гонаи беҳтаринҳои радабандии олимпӣ мустаҳкам сохт. Бо ҳамин мусобиқаи Grand Slam Tel Aviv 2021 барои ҷудокорони тоҷик ба анҷом расид. Косотогari